зани тоҷик дар таксӣ писар таваллуд кард. имрӯзҳо чӣ қадар ҳодисаҳои аҷиб дар гирду атрофи мову шумо рух медиҳанд. хабари охироне ки моро дар тааҷҷуб гузошт, ин тавлиди тифлак дар дохили рахш таксӣ буд. бале дирӯз дар дохили таксии рахш ё ба қавле 3333 як шербачаи зебои паҳлавон ба дунё омад. сароғоз мо хабари тавлиди ин тифл дар даруни таксӣ на чандон бовар карда бошем ҳам хостем то куҷо ҳақиқат доштани ин овозаро таҳқир намоем. вақте ба ширкати рахш таксӣ занг задем, масъулини ин ширкат тасдиқ намуданд ки дар ҳақиқат дар дохили яке аз мошинҳои 3333 як шоҳ писари нозанин ба дунё омадааст. ин ҳодисаи фарахбахш санаи 6 октябри соли 2020 тахминан соатҳои 19:30 бегоҳ ба вуқӯъ пайвастааст. масъулини ширкат мегӯянд ки шоми дирӯз зани ҳомиладоре таксӣ супориш дода мехост ба таваллудхонаи рақами 2 пойтахт равад, аммо тифлаки чақон барои дидани дунёи равшан саросима шуда дар даруни таксӣ чашм ба олами ҳастӣ вонамудааст. вазни тифлаки навзод 2,5 килограмм ва қадаш 41 сантиметр буда айни замон модару кӯдак худро хеле хуб ҳис мекунанд. масъулини ширкат аз ифшо намудани исми зани дар таксӣ таваллуд карда худдорӣ намуда ваъда доданд ки агар волидонаш номи шербачаро рахш алӣ гузоранд, ин тифли хушбахт метавонад то синни 18-солагӣ ба таври ройгон аз хизмати рахш таксӣ истифода барад. манбаъ маҷаллаи оила.